салом хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 2у октябр тақдим мекунем дар исфара ду маъмури полис аз дасти як ҳамкасби худ кушта шуданд ин ҳодиса рӯзи 19 октябр дар ҷамоати чоркӯҳи исфара рух дод бар тибқи ривояти пешакии ҳодиса дар натиҷаи муноқишае ки миёни се маъмури полис сарзад яке аз ходимони полис бо туфангаш ду ҳамкорашро куштааст манобеи радиои озодӣ дар исфара бо таъиди ин хабар гуфтанд ки ҳодиса тақрибан соатҳои ёздаҳи рӯзи душанбе дар наздикии деҳаи хоҷаи аъло рух дод ходимони полиси кушташуда маҳкам сафаров ва алишер шехназаров зодаи ноҳияҳои исфара ва мазчоҳ буданд ва худи дирӯз сафаров дар исфара ба хок супурда шуд ҷасади шехназаров ба мазчоҳ интиқол ёфт ҳанӯз сабаби муноқиша ва тирпарронӣ маълум нест мақомот ин ҳодисаро шарҳ намедиҳанд вале ҳодисаи аз тири туфанг як ҳамкори худ кушташудани ходимони полис дар тоҷикистон камназир аст мақомоти додситонӣ ва кумитаи тафтишот дар санкт петербург дар нисбати ҳодисаи марги мармӯзӣ умаралӣ назарови панҷмоҳа рӯзи 2у октябр аз рӯи моддаи куштор аз рӯи беэҳтиётӣ парвандаи ҷиноӣ боз карданд парвандаи ҷиноӣ як ҳафта баъди фоҷиаи марги тифли ширхор зери фишори мақомоти вазорати умури хориҷа ва ҳам ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар русия боз шуд ҷасади тифл ҳанӯз ба волидон дода нашудаастонҳо маро эътироф намекарданд ман ҳар мурдахонаи санкт петербургро ки имкон дошт зиёрат кардам дар ягон мурдахона дар бораи умаралӣ маълумот наёфта хабарнигори радиои озодӣ баъди дидани хонаи назаровҳо дар санкт петербург хабар дод ки ходимони полис ва идораи ҳифзи иҷтимоӣ сай доранд молумуки ин хонаводаро ба қайд гирифта собит кунанд ки кӯдак дар шароити номуносиби будубош нигаҳдорӣ мешуд дар ҳамин ҳол дар тоҷикистон рӯзи бсту октябр як масъули ваколатдори ҳуқуқи инсон гуфт омодааст барои ҳимояи ройгони ҳуқуқи волидони умарали назаров сафарбар шавад умаралӣ назарови панҷмоҳа як рӯз баъди боздошти модар заррина юнусова дар таърихи сездаҳу октябр бо гуноҳи нақзи муқаррароти муҳоҷират ва ҷудо кардани модар аз кӯдак даргузашт волидон мегӯянд тифл сиҳату саломат буд ва барои додхоҳӣ ба сафорати тоҷикистон дар маскав муроҷиат карданд ин ҳодиса боиси маҳкумияти шадиди ҷомеаи тоҷикистон ва ҳамоон даррусия гарддзӯҳро ҳусейнова модари мактаббачае ки дар як навори ҷанҷолбарангези видеоӣ аз ҷониби муаллимаш латукӯб мешавад гуфт аз ин ҳодиса нороҳат нест ва нияте аз болои омӯзгор шикоят кардан надорад рӯзи бу октябр дар суҳбат бо радиои озодӣ хонум ҳусейнова гуфт азбаски аз ӯҳдаи тарбияи писари саркашаш набаромад ӯро ба ихтиёри мактаб интернети ҷумҳуриявии доруи тамоюли варзишии шаҳри душанбе супурд то ки барои тарбияи дурусти фарзандаш мусоидат кунанд вай гуфт навори видеои 1пд сониягӣ ки дар он омӯзгор дар ҷараёни дарс писарбачаи наврасро латукӯб мекунад моҳи апрели имсол бардошта шудааст баъде аз ҷониби ашхоси номаълум роҳ ёфтани ин сабт ба интернет вазорати дохила ва додситонӣ аз рӯи ин қазия санҷиш гузарониданд худи султоншоев дар суҳбат бо радиои озодӣ дар бораи ин ҳодиса чунин гуфт ман гуфтам барои ч гирхтбаричааанробариаисанакардаякшааосаразаадаравчаби қонунҳои тоҷикистон латукӯби кӯдакро дар мактаб иҷозат намедиҳанд вале хеле кам мешавад ки ин гуна ҳодисаҳо мавриди таҳқиқи сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ қарор бигиранд дар пайи як амалиёти нерӯҳои интизомии туркия 53 хориҷӣ аз ҷумла 24 ноболиғ бо гумони қасди пайвастан ба гурӯҳи ифротии давлати исломӣ боздошт шуданд се нафари онҳо шаҳрванди тоҷикистон буданд ва бақия табаи ӯзбекистон шуъбаи мубориза бар зидди терроризми полиси шаҳри истанбул навишт ки онҳо чанд рӯз боз ин гурӯҳро таъқиб мекарданд ва билохира ба дом афтонданд аз маҳалли боздошти ин гурӯҳ варақаҳои мухталифи тамос ва харитаи маҳаллҳои ҷангӣ пайдо шудааст ин афрод бозпурсӣ мешаванд полис гуфт ки ноболиғон дар як таҳхона дар мактаби пинҳони қонуни хилофати исломиро меомӯхтанд 95 сол баъди қатли нақибхонтуғрали аҳрорӣ ки аз ҷониби ҳукумати шӯравӣ як душмани халқ эълон шуда буд барояш дар зодгоҳ мақбара ва пайкараи ифтихорӣ гузошта шуд нақибхон туғрал яке аз наберагони хоҷааҳрори валӣ буд ки 26- марти соли 1865 дар деҳаи зосуни фалғар айни ҳозира таваллуд шудӯ ягона шоири тоҷикест ки дар сабки душворбаёни абдулқодири бедил шеър гуфтааст ҳамзамон даҳҳо осори илмиву тадқиқотӣ аз ӯ ба мерос мондааст вале туғрали аҳрорӣ баъд аз инқилоби октябр ҳукумати шӯроро эътироф кард ба ҳукумат пайваст алайҳи босмачиён ҷангид вале мисли рӯшанфикрони бисёри он давр бо тӯҳмат ба зиндон афтод ӯро ҳамчун душмани халқ қатл карданд имрӯз хонаи туғрал аз ҷониби набераву абераҳояш ба осорхона табдил дода шудааст шакли пурраи ин гузориш ва хабару видеои бештарро аз сайти интернетии радиои озодӣ шабакаҳои иҷтимоии faйсbok twitter yoюtube ва ҳамзамимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ пайдо кунед